Меган Патен айбайн рафта ростай. Якай сорбон рейсҳои кӯлоб бӯишида бошад кӯлоб Москва. Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар рӯз қариб 8 то 10 рейси чартерӣ парвозҳои худша ба анҷом мерасонад. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷа. Имрӯз мо дар бораи арзон шудани нархи билетҳо рейсҳои чартерӣ ба шумо маълумот медиҳем. Бо диққат гӯш кунед ва дар идомаи суҳбат дар комментария саволҳоро ки равон карда будем ҷавоб мегардонем. Тӯли чандин моҳ бигем агар хато намекунем, баҳсҳои зиёд дар мавриди қимат будани нархи чиптаҳо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия буд. Ва чӣ хеле ки ба мо шумо маълум аст, ҳафтаи гузашта дар як ҷаласаи баргузор гардониданд ки ҳузур дошт дар уҷа аз Вазорати Корҳои Дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз Прокуратураи Генералӣ, аз Прокуратураи Нақлиёт ва ҳамчунин директори авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода. Ва ин ҷаласаро барои чӣ ташкил намуданд? Намояндаҳои ширкати ҳавопаймоии Руса ба ин ҷаласа даъват намуданд ва огоҳӣ доданшону муҳлатшон доданд ки нархи билетҳо аз ҷониби ҳамин ширкатҳои ҳавопаймоии Россия арзон карда шавад. Ва хушбахтона аллакай рейсҳои чартерие ки бо тариқи ҳавопаймоҳои русӣ ба анҷом мерасад арзон шудагӣ ҳастанд билетҳош. айни ҳол мо ба шумо мехонем нусхаша, бо диққат гӯш кунед. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи Юристиҷа муроҷиат кунед. Ширкатҳои ҳавопаймоии Россия нархномаи худро ба агентии авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд. Икром Субҳонзода, директори агентии мазкур, хабар дод. 4 ширкати ҳавонавардӣ Уральский авиалиния, Ютер, Сибир ва Северный ветер ки ҳамарӯза ба шаҳрҳои мухталифи Русия парвозҳои чартерӣ анҷом медиҳанд, нархномаи худро пешниҳод карданд. Бинобар асноде ки онҳо пешниҳод карданд, нархи як чипта аз 3000 сомон то 8500 сомон дар бар мегирад. Нархи миёнаи арзиши чипта барои парвоз ба самти Федератсияи Россия 6500 сомониро дар бар мегирад. Барои чи аз 3000 то 8500 сомон дар инҷа қайд кардагианд? Ба хотире ки аз ҳамун шаҳрҳои мерафтагии шумо вобастагӣ дорад. Мисол аз шаҳри Душанбе ба Москва мерен дига нархай, ё ки аз шаҳри Душанбе ба Екатеринбург мерен дига нархай. Умуман шаҳрҳое ки шумо сафар мекунед вобаста аз ҷои сафари шумо нарх хунавои чиптара муқаррар мекунанд. Ба ҳамин хотир аз 3000 сомон то 8500 сомона ширкатҳои ҳавопаймоии Россия ба директори агентии авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Ва инчунин қайд намуданд, аз мақомотҳои қудратии болоӣ дархост намуданд, хоҳиш намуданд директори агентии авиатсия ки нарххунавои чиптаи муқаррар шуда назорат карда шавад, чунки беасос ширкатҳое ки нарххунавошона арзон карданд дубора боз қимат нафурӯшанд, ё ин ки миёнаравҳое ки дар байн чиптафурӯшӣ мекунанд ӯ шахсиятҳо низ назорат карда шаванд, то ки мардума боз фиреб накунанду нархи навои чиптара баланд набардоранд. Ва гуфтан мумкин аст ки айни ҳол аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар рӯз қариб 8 то 10 рейси чартерӣ парвозҳои худша ба анҷом мерасонад. Парвозҳои муқаррарӣ дар як ҳафтае як маротиба аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон муқаррар шудагиай ва як маротибаи дигар аз ҷониби ширкати рус. Лекин парвозҳои чартерӣ боша аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаррӯза то 10 маротиба
парвоз мекунанд ки аз ҷумла ба Москва, Санкт-Петербург, Казан, Уфа, Сочи, Екатеринбург, Новосибирск, Самара, Красноярск, Краснодар ва дигар шаҳрҳо ҳамарӯза парвозҳои худшона ба анҷом расонидастанд. Ва боз қайд кардан мумкин аст ки ин парвозҳо аз шаҳри Душанбе, аз Хуҷанд, аз Кӯлоб ва аз Қурған ҳамарӯза муқаррар кардагиянд парвозҳои худшона. ҳар шахсиятҳое ки дар ҳамин ҷойҳои номбар кардаем мо қарор дошта бошанд, мисол дар вилояти Суғд ё ки дар вилояти Хатлон ё дар шаҳри Душанбе метавонанд ки чипта харидорӣ кунанд ва ба Федератсияи Россия шаҳрҳое ки мо номбар кардаем парвозҳои худшона ба анҷом расонанд. Бародарони азиз, акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. бо диққат гӯш кунед ва ба саволҳои худтон ҷавоб мегиред. Муҳаммад Раҷаб нависад: салом алейкум акаи Сормон. Ба Олмон раис ҳаст ака? Пешакӣ раҳмат, дар паноҳи худо бошӣ. Ба Олмон чиқеле ки пештар барои Россия рафтан ягон асос дар кор буд, айни ҳол ба Олмон рейсҳо кушода шудагӣ нестанд, вале агар ягон касе ки асос дошта боша, албатта ки метавонад ба Олмон ворид шавад. Сафар Саидов нависад: салом алейкум ака, мегам патент айбайн рафта. Ростай патент ягон вақт фикр мекунам айбайн намеравад то ҳамун вақтера ки агар шаҳрвандии Россияра нагирӣ ё бо то ҳамун вақтера ки агар Тоҷикистон ба таможни союз ворид шавад. Муқим нависад: ассалому алейкум бародар, як савола чанд бора пешниҳод мегардонам, ҷавоб наметӣ. Агар ду фарзанд дошта бошӣ ва дар рафти зиндагӣ як фарзанди дар дунё бигзара, ту дар назди қонун чӣ хел ба ҳисоб меравӣ, хизмат мебаранд ё ин ки не? Бародари азиз, як гапе ки мисоли на вақте шумо ду фарзанд дорен, ҳар як фарзанде ки ба дунё меояд барои вай шаҳодатномаи таваллуд мегирен ва дар ҳоле ки агар яке аз фарзандҳо вафот мекунаву хати вафоти ӯро пешниҳод кардагӣ набошанд, дар ин ҳолат дар назди қонун шумо ба ҳамун мисли пештара ду фарзанда ҳисоб мехӯред. Лекин дар ҳоле ки тафтишот кунанд, мисолу чораандешӣ кунанд, ин тариқ мумкин нест ки шумо хати вафот пешниҳод накарда бошед. Дар асл бигирем, агар вақте ки фарзанд вафот кард, дар ҳолате ки барои хизмат озод шудан ё барои хизмат боз даъват кардан, бояд шаҳрванд пешниҳод кунад ҳамун хати вафоти фарзанди худша. Оскар Тиҷей нависад: акай Сормон, салом алейкум. Ман 9 май ба 27 медонам. Мара тирамоҳида хизмат мебаранд ака? Илтимос ҷавоб дед. Ака ҳамин видеоҳота мебинам, мужда дорум. Пешакӣ ташаккур. 9 май 27 сола ки бошай, значит 9 май соли 2022 28 сола мешавӣ бародар. баъд аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. Албатта ки дар призви тирамоҳӣ даъват мекунанд. ҳар призве ки таъин мешавад синни соли даъватшавандагон, дар ӯ синни соле ки қонун муқаррар мекунад, як чиз ҳаётона бирорем ки қонун моҳошам ба назар мегирад. Кулябец нависад: акай Сормон, рейсҳои Кӯлоб уишида бошад, Кӯлоб Москва, агар имконият боша илтимос ҷавоб медоде. мо оиди дар аввали видео гап задем ба фикрам ва гуфтем ки аз Кӯлоб, аз Қурған, аз Хуҷанд ва аз Душанбе парвозҳо идома додастанд. Ҳоҷи Мурод Арабҷонов нависад: салом, аз андози соли 2021 лесхоз низ озод ҳаст ё ки не? Бародари азиз, дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карда шуда буд ки танҳо деҳқонон тӯли 1 сол аз супоридани андоз озод мебошанд. Раҳимов Фирӯз нависад: салом созу акаи Сормон, амнистия дар Тоҷикистон мешавад ё ки не? Ҳамира мефаҳмондем. ман пеши хидмоли ҳичи гуфта наметавонам бародар. агар ягон маълумот дастрас кардем пешниҳод мегардам. Олимбой Ҷураев нависад: ассалому алейкум ака, чанд маротиба нависам, ҷавоб надодим. Ман ба Подмоскови рафтанӣ ҳастам ва нархи чипта чанд пул шудагӣ ака? ҳазор раҳмат. Ман нав дар аввали видео гуфтам ки агар ҳар шаҳре ки шумо сафар мекунед шаҳри наздиктар боша, билет арзонтара. Яъне агар шаҳре ки дуртар боша, мисол мегирем, агар ҷойҳои Россия ҳаст, баъзе ҷойҳош ки мисол ба Душанбе, аэропорти Душанбе наздиктар ҳастай, 4 соат ҳастай ё ки 3.5 соат ҳастай. бо ҳастай шаҳрҳоеш ки фикр мекунам аз 4 соат ҳам зиёдтарай. вобаста аз ҳамун масофаи ҷое ки шумо сафар мекунед, аз ҳамун нархи билет арзон ва қимат мебошад. Нек нависад: акай Сормон, ман худам дар Турсияем, зан ман бояд биёрам, бояд билет мегирифтан ша. Авиакаса гуфтаи Турсия границаоша маҳкам када. Илтимос маҳкам будан ё набуданаша аниқ кунен. Пешакӣ ҳазор раҳмат.
агар оилаи шумо дар Россия бошад, албатта ки маҳкам кардагия, яъне парвозҳоша бо Федератсияи Россия маҳкам кардагия. Агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бошад, аз Тоҷикистон маҳкам нест, рейсҳо ҳастанд ба Турсия. Ҳасан Урозов нависад: салом Сормон Сафаров, ака ма Туркия дарем, Тоҷикистон рафтанем, чӣ справка дар кор ака бугу? Тест меспурям, маълумотномаи тиббӣ дастрас мекунед. Тамом бародар. Бародарои азиз, якчанд каси дига дар ҳамин комментария нависондагия ки оё через Минск, яъне Беларусия сафар кунем ба Федератсияи Россия мешава ё ки не? Бародарои азиз, Беларусия маҳдудият ворид кардагӣ ба оиди парвозҳои хориҷӣ, яъне ки парвозҳош кушода кардагӣ нест. тӯли як моҳ ё ки якним моҳ пеш маҳдудиятҳои нав ворид кардагӣ буд ва парвозҳои хича аз нав баста кардагӣ буд. Ба ҳамин хотир через Беларусия, через ҳамин Минск рафта намешавад. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дига дошта бошед, дар комментария саволотонро бинависед ва дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.